тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯза видео дар бораи ҷавоб ба саволҳое ки шумо дар савобшиства навистед. Ман якчанд рӯз пеш, аниқтараш як ҳафта пеш гӯем, як ҳафта шуда аллакай, як ҳафта пеш ман дар савобшиства навистам ки агар ки саволҳо бошад нависед, ман ҳатман дар ягон видео ҷавоб мегардонам. Рости гап, ман фикр накардам ки ин хел видео кардан душвор мешавад. Саволҳо будан хела бисёр, 140 та савол ҳастанд, саволҳои такрорӣ низ ҳастанд ва ман ҳаракат мекунам ки ба ҳамаи саволҳо ҷавоб гардонам, кӯтоҳ ва фаҳмо. Саволҳои такрорида бошад, ҳатман як ҷавоб мегардонем ва бо саволҳое ҳастанд ки ман ҷавоб гардонда наметонам. Хуб, ҳозир ман дромада саволҳое бинам. Рости гап, ман ҳозир хела шуд ки шиштам инҷода, аз сабабе ки интернет хела суст аст, барои ҳамин ман ждат кардистам ки кушода шавад тез. Хуб, тамошобинони гиромӣ, акнун мегузарем ба саволҳо. Дар инҷо Дилия савол додагӣ ҳастанд. Салом Нилуфар, умедворам ки соз ҳастед. Дар ҷои савол доим ман ҳамин аст ки ҳамеша хурсанд бошӣ, якҷоя бо шавҳарат фарзандони дустрӯя кард. Дилия, раҳмати калон барои ин хел дуо, барои ин хел суханҳои хуб. Ман низ ҳамеша дуогӯ ҳастам, ман низ ҳамеша мехоҳам ки шумо сиҳат саломат бошед, хурсанд бошед ва хушбахт бошед. Мегузарем ба саволи дигар. Асма савол додагӣ ҳастанд. Салом Нилуфар, ман савол надорам, мехоҳам хушбахт бошед ҳама вақт бо шавҳаратон. Асма, раҳмати калон барои ин хел суханҳо. Ман низ ҳамеша мехоҳам ки шумо хушбахт ва хурсанд бошед. Мегузарем ба саволи дигар. Салом апай Нилуфар, мегӯед ки ман аз Душанбе, шавҳаратон ҳам аз ҳамон тарафҳо. Барои чӣ дар суғд зиндагӣ доред? Бале, ман ай Душанбе ҳастам, шавҳарам бошад ай Панҷакент ҳастад. Барои чӣ мо дар вилояти суғд зиндагӣ мекунем? Барои он ки падару модари ман низ дар ҳамин ҷо ҳастанд, падару модари шавҳарам низ дар ҳамин ҷо ҳастанд. Худи мо соли 2001 ба ҳамин шаҳри Чкалск омадем ва мо нияти пурра дар ин ҷо зиндагӣ кардан, дар ин ҷо истоданро надоштем. Мо танҳо як сол дар ҳамин ҷо меистем ва бо гашта Душанбе мерем гуфтем. Лекин ин хел нашид, насибу тақдир ҳаминҷода буда ва дар ҳамин ҷо мо истодем, зиндагӣ дорем. Рости гап, то ҳол ягон вақт ҳам хел нашуда ки ман гум ки не, ман инҷа ман маъқул нест, ман Душанбе мехоҳам, Душанбеда мехоҳам зиндагӣ кардан. Не, ман да ҳаминҷода маъқул, ман ҳеҷ вақте хел фикр накардам ки Душанбеда мехоҳам пурра зиндагӣ кардан. Ва шавҳарам, падару модари шавҳарам намедонам рости гап кай инҷа омадагӣ ҳастанд, барои чӣ омадагӣ ҳастанд, намедонам. Мегузарем ба саволи дигар. Сабр иншаллаҳ савол додагӣ ҳастанд. Салом апай меҳрубон, иншаллаҳ ки хуб бошед. Беҳтарин зан ҳастӣ апай азиз. Ҳамиқа хоҳиш дорам ки ҳамо одамое ки гапҳои қабеҳ мезананд, ҳамовора чор нидамоншона ки дигар озоруд натанд. Куртаи тоҷикӣ, остин дароз дори, хонаву дар тоза, ҳама ҳунара дорӣ. Шавҳарат ай шумо розӣ. На пеши бурида дорӣ, на лави сурх. Бо чӣ намерасида бошад дар ин мардуми худмон. Сабр иншаллаҳ, раҳмат барои суханҳои хуб. Ман пеш вақт зиқ мешудам ки вақте ки одамо гапҳои қабеҳ менависанд ва удалит мекардам, заблокировать мекардам шунам. Ҳозир бошад не, ҳозир ман аллакай одат кардагӣ ҳастам ва шахсоне ки гапҳои бад менависанд, гапҳои қабеҳ менависанд, ман заблокировать мекунам сразу. Барои чӣ? Ман намехоҳам ки тамошобиноне ки масалан хуб ҳастанд, тамошобиноне ки ҳама вақт дар омада видеоҳои моя тамошо мекунанд, ман намехоҳам ин хел гапҳоя, ин хел комментарияҳоя хонанд. Барои ҳамин ман удалитшон мекунам, заблокировать мекунам ки то ки дубора ин хел гапҳоя нанависанд. Ва бо одамое ҳастанд ки ҳам хел гапҳои бад менависанд ва ман комментарияшона удалит мекунам ва мегӯям ки хай бо дуюм бора наменавистагист ё ки умуман гӯем намехоҳад ин хел ин якум бор бошад, гуфтам хел менавист, удалит мекунаму заблокировать намекунам. Вақте ки мебинам ки бо дуюм бора, сеюм бора ҳам хел наистеста, баъд заблокировать мекунам. Ва боз одамое ҳастанд ки ҳам хел
гапҳои хел бад менависанд ҳарчи гапҳо менависанд ва ман удалид намекунам шуна. Барои он ки ман боварӣ дорам, ман медонам ки бо шахсоне пайдо мешаванд ҳаме хел суханҳои хуб менависанд ки ман хел суханҳои хуб нависа наметунам гӯям. Дар ҳақиқат як хел гапҳои масалан ноҳаққу гапҳои бада гӯям, як хелаша мемонам ки то ки тамошобинон бинанд ки чӣ хел одамои дилошон сиёҳ, одамои бад низ ҳастанд. Раҳмати калон боз як бор дига барои суханҳои хуб. Ман ҳама вақт ҳаракат мекунам ки одамое ки гапҳои бад менависанд ҳамаша заблокировать кунам, то ки шумо ин хел суханҳои бада нахонед. Лекин боз вақтҳое мешавад ки ман видеоя мемонам, успед намекунам даромада диданда ва баъд аллакай мебинам ки чӣ хел гапгардонӣ шудагӣ ҳасту ва камтар ҷанг шудагӣ ҳаст гӯем. Барои ҳамин намехоҳам ҷанг шавад, тез дар омада мебинам ки то ки комментариҳои бад набошад, агар ки бошад тез удалитшон кунам. Мегзарем ба саволи дигар. Салом Нилуфархон, шумо бо шавҳаратон хеш ҳастед ва чанд сол мешавад оила барпо кардаантонам? Агар саволи ноҷо бошад узр. Савол ноҷо нестаем. Мо шавҳарам кати хеш нестем. Мо умуман намедонистем якдигаримона пеш ва бовар кунем мо ҳатто ҳамсоя будем. Ҳамсояи як домда не, балки дигар домда зиндагӣ мекарданд шавҳарам чанд сол ва мо бовар кунем ягон бор якдигаримона дидагӣ набудем. Ҳамин қасоле ки зиндагӣ мекардем дар домои наздик гӯем. ҳама хел мо соли 2015 хонадор шудагӣ ҳастем. 5 сол мешавад ки мо ҳамроҳ зиндагӣ мекунем. Мегузарем ба саволи дигар. Салом апам, саволи ман чунин аст. оё дар блогер будани шумо касе мухолифат намекунад, масалан наздиконатон? Дар блогер будан мухолифат аз тарафи шавҳарам гӯем, бале камтар гап заданд ки масалан барои чӣ блогерӣ мекунем, барои чӣ видео мекунем, интернетда мепардоем гуфтанд ва шавҳарам як бор гуфтанд ки ман розӣ ҳастам, шуд, тамом, дига ҳечи гап нест, гап нашавад гуфтанд. ҳатман дига ҳечи нагуфтанд. Падару модари ман хештабори ман гӯем гуфтанд ки шавҳарат розӣ ҳаст, тамом, мо дига гап надорем. умуман падару модари ман ягон гап задагӣ нестанд ки барои чӣ хел мекунӣ, чӣ баи хел, гуфта ягон гап назадем. Як бор ҳам хел гап шуд, шавҳарам гуфтанд, тамом. Мегзарем ба саволи дигар. Салом, ман зан дар ғарибӣ. Саволи ман ҳамин аст. оё боре шудааст ки баъди видеоро дар ютуб партофтанд шавҳар ё хонагоҳи шавҳар барои наберагонашон ё шуморо дар каналҳои иҷтимоӣ ҳама мебинанд гуфта норозигӣ баён карда бошанд. Пешакӣ раҳмат. Саломат бошед. Чӣ хеле ки гуфтам, шавҳарам ки розӣ буданд, барои ҳамин ҳечи намегуфтанд. Тамом. Саволи дигар. Салом апай Нилуфар, барои чӣ шумо бо хусуру хуштомонатон зиндагӣ намекунед? Шаб худатон наметарсед бо 2 кӯдаки майда дар якум этаж хонатон? барои чӣ ман метарсам? гӯям вақте ки дару трезаҳо решетка кардагӣ, трезаҳо ҳамаш решетка, дар маҳкам мешад, қулф мешад. барои чӣ ман метарсам? Ман умуман гӯем ҳатто фикри тарс низ намекунам, барое ки кӯдаком ҳастай, ҳама вақт кӯдако кати машғул мешаванд. Тамом, гирду атроф мардуми тоҷик одамои хуб ҳастанд. Не, наметарсам ман. Мегузарем ба саволи дигар. Саволи дигар. Салом апай Нилуфар, шумо ҳама вақт ҳамин хел ором табиат, ягон бор хашгин шудаед? Ман ором табиат, ҳама ба фикрам ҳама хел асабонӣ мешавад, ҳама ҷанг мекунад, ҳама дод мезанад. ба фикри ман шахсоне нестанд ки умуман пурра ором табиат бошанду ҳеҷ вақт асабонӣ нашаванду ҳамин хел мешавад. Ман низ мешавам. лекин ман ҳама вақт ҳаракат мекунам ки ором, масалан бе ҷангу ҷанҷол, бе додзанӣ рафтор кунам. шахсоне ҳастанд ки вақте ки масалан суҳбат мекунӣ, мебинӣ ки намефаҳманд, умуман намефаҳманд. барои ҳамин ин хел одамо кати ҳамин гапошона гӯш кунию тамом, дига ҷавоб додан шарт нест ба ин хел одамое ки намефаҳманд умуман.
برای همین هم خیلی آدمو که من همه وقت آرام به یگان سوال و جواب همه خیلی و با آدمایی هستند که خیلی میگذرونن هر خیلی گپاشون کسی گویم و حتما خیلی حالت دا باید که جواب گردانی نمیشود حرکت میکنم که من آرام و نفهم و جواب گردانم نه اینکه داد زنم و جمع کنم و دیگر برای آن که من پیش هستم من زن هستم من مادر هستم من نمیخوام که فرزندی من همین حالت بینم من نمیخوام که فرزندی من بینه چخیل من داد میزنم و جنگ میکنم و خیلی من عموما نمیخوام برای من همه وقت حرکت میکنم که همین آرامانه باشه همان وقتی جنگ و جنجال و دیگر چیده گپبری و گپ بیاری و دادزنی و خیلی چیزا چی در کار برای همین زن مردم در نمیزیبد به فکر من وقتی که آوازش بلند میکنه تو داد میزنه تو عموما جنگ میکنه تو نه من خیلی چیزا فکر نمیکنم حتما حالتهایی میشود که عصبانی میشم جنگ میکنم ولی که همه وقت خودم مثلا به دست میگیرم گویم نمیخوام جنگ کرده خانه در وقتی که کودکو مثلا عصبانی میکند و وای میکند من دیگه خیلی چیزا دارم گویم چه خیلی فهمونم دیگه خیلی رفتار میکنم کودکو که حتما کودکو نیز عصبانی میکنند و من حرکت میکنم که در یکان ویدیو فهمونم که من خیلی وقتی که کودک مایده همه وقت مادرش عصبانی میکنه با وقتی که من همه وقت کودکو کتی در خانه هستم همه وقت کودکای من کتی من هستم مثلا خیلی نیست که پیش صدیق بود برای من صدیق در نیلوفر برده میدادم حاضر باشد همه وقت هر دوش خانه ده حتما زیق میکنند میگذاریم به سوال دیگر مهرانگیز سوال دادگی هستند اپا جان همون زنی که در ویدیوهای شما هست مادرتون یا خوشتامنتون مادرم هستن خوشتامن من عموما ویدیوهای من در نیستن مادرم هستن که یک پیدا میشد میگذاریم با سوال دیگر الله ویلیک سوال دادگی هستند شما یگان جا خوندگین بعد از مکتب حوزی چی؟ بله من بعد مکتب خوندگی هستم بعد مکتب من دانشگاهی تجارتی شهر خوجند 2 سال خوندگی هستم و بعد پریواد گرفتگی هم دوشنبه دانشگاهی تجارتی دوشنبه خونده بود کردگی هستم پوراتر گویم دانشگاهی دولتی تجارتی تاجیکستان دانشگاه و اختصاصی کاری بانکی خوندگی هستم حاضر باشد نه حاضر من میخواهم یک چند کورس ها همه خیلی جاها رفته خونم لیکن به فکر من کورس ها نیست و حاضر نیست کار نمیکنند خواهی که مثلا کورس یگانجا خواندن مثلا پلاکی هم باشد در این شهر چیکار بسیار دشوار هسته خوجنده هسته اگر که خواهی خواندن انا میخوام حتما وقت شود من میخواهم رفته خواندن میگذاریم به سوال دیگر سلام اپا جان من سوال ندارم لیک دعا میکنم اویلتان به چشم بد نرسد تا آخر نفستان خوشبخت باشید رحمت کلام برای سخنهای خوب شما نیز تا آخر نفس خوشبخت و خرسند باشید میگذاریم به سوال دیگر سوال از دل سلام علیکم نیلوفر سوالی من همین که با شوهرتان نقض دیده خانه‌دار شدگی هستین یا نه و در اویلتان چند نفر می باشید ما در اویله 2 نفر یک تا اکا دارم تمام و بله شوهرم کتی نقض دیده گرفتگی هستیم میگذاریم به سوال دیگر حتما شوهرم بیاید اگر نصیب انشالله حرکت میکنیم که در همین باره یک ویدیو کنیم سوال دیگر میگذاریم سوال از وستاچنایا کوخنیا سلام اپای نیلوفر سوالی من روزی که انتظارش هستید بسیار روزهایی هستند که انتظار هستیم پیش وقتی که من روسیه بودم من انتظار بودم که کی تاجیکستان میرویم ما و حاضر باشد روزی که انتظارش هستم حتما روزی که شوهرم میبیان کی شوهرم میبیان کی شوهری من ایدر خانم میدراید انا مثال میگذاریم به سوال دیگر سوال از رخشانم اپای نیلوفر شما چند سال هستید دویم سوال شوهر شما کار کرده ایستادن یا که در کرانتین من سالی تولدم 1993 شوهر من بله رسیده کار کرده ایستادن کرانتین نه شوهر من جای در کار میکنم که کرانتین عادی نیست میگذاریم به سوال دیگر
савол аз Марьям. Салом, шумо чаро аз Россия аниқтар аз пеш шавҳаратон ба Тоҷикистон рафтен, боз мехоҳен баргаштан ё ният дорен ба пеши шавҳаратон биёен? Чаро аз Россия омадем, аниқтараш аз пеши шавҳарам омадам. Ман тоқа наомадам, ман ҳамроҳи шавҳарам вай сол омада будем ва шавҳарам боз гӯем рафтан Россия. аз сабабе ки шавҳари мана бисёр илтимос кардан ки биёен гуфта, барои ҳамин шавҳарам гуфтанд ки хайр равам боз як зимистон кор кунам, бо баҳор ё ки тобистон гашта мебиём. Лекин чӣ хеле ки медонем раҳо маҳкам шудан, барои ҳамин хотир шавҳарам наомадестам. ҳатман ҳамаш хуб шавад, ҳамаш нақс шавад, агар шавҳари ман насиб иншоаллоҳ мебиёяд. нияти баргаштанро ҳозираштон надорем ва боз оянда худо медонад ки чӣ гапу чӣ корҳо мешавад. Мегузарем ба саволи дигар. салом, шумо ҳевару қайсингул дорен? бале, ҳам ҳевар ва ҳам қайсингул дорам. Мегузарем ба саволи дигар. савол аз Рус Таҷике. салом апай азиз, шумо чанд сола пеш дар Москва зиндагӣ мекардед, барои чӣ ҳозир дар Хуҷанд? ман чӣ хеле гуфтам, соли таваллудам 1993. барои чӣ дар Москва зиндагӣ мекардем, мо ҳозир Хуҷанд омадем. Россияда ба фикрам Москвада ҳама кор мекунад, хонаву дар ҳаминҷа дар шаҳри Чкалста, барои ҳамин мо ҳаминҷа омадем. Мо нияти дар ҳаминҷа хона гирифтанро доштем ва худо ба шукр хона гирифтем назди падару модарда. барои ҳамин саволи дигарда. салом, саволи ман ҳамин аст ки шумо худатон Нилуфар ном дорен ё ки духтарчатон? номи ман низ Нилуфар ҳаст ва номи духтарчаам низ Нилуфар ҳаст. ман дар поёни ҳамин видео силкаи видео мемонам, дар омада тамошо кунед, пурратар мефаҳмем боз барои чӣ ҳам номи ман ва ҳам номи духтарчаам Нилуфар. аниқтараш гӯем, тамошобинони гиромӣ, номи ман аслаш, номи ман паспортда, документода номи ман Дилафрӯз мебошад. бале, номи ман Дилафрӯз ҳаст, лекин ҳама мана Нилуфар мегӯяд. Дилафрӯз танҳо дар мактаб ва донишгоҳ. Дилафрӯз не, ҳам Дилафрӯз ва ҳам Нилуфар будам. ман ҳам донишгоҳда, мактабда ҳама хел буд. барои чӣ ихел, барои чӣ ҳам Дилафрӯз ҳам Нилуфар, ман ҳатман дар ягон видео шуҷо суҳбат карда мефаҳмонам, барои он ки ин қиссаи хела дуру дароз ҳастад. мегузарем ба саволи дигар. Амина савол додагӣ ҳастанд. салом Нилуфар, саволи ман ҳамин чанд сола будӣ шавҳар кардӣ, бо шавҳарат ҳамдигарро хуш карда гирифтен ё не? ман донишгоҳа буд кардам, 4 сол донишгоҳ хондам, буд кардам. ҳамон соле ки донишгоҳа буд кардам шавҳар кардам, яъне соли 2015, 22 сола будам, ман шавҳар кардам. бо шавҳарам ҳатман якдигарро хуш карда гирифтем. мегузарем саволи дигар. савол аз Ясминка. дар зиндагӣ аз чӣ метарсед ва хушбахтиро дар чӣ мебинед? аз чӣ метарсам? намедонам рости гап. аз чӣ метарсам ва хушбахтиро дар чӣ мебинед? ман ҳам хел одам ҳастам ки ҳар як, бо забони русӣ гӯем, ҳар як мелочта ман хурсанд мешам, хушбахт худам ҳис мекунам. ҳозир ман хушбахт ҳастам, шавҳари хуб дорам, хонаву дар дорам, фарзандони ширин дорам ва ҳама хел ягон чӣ хел гӯям, ягон чизое ки ман бисёр мехоҳам, умуман чизе ки бошад, ягон чизе ки ман бисёр хоҳам, агар ки ҳаваи ман гирам, беҳад хурсанд мешам, беҳад хушбахт мешам гӯем. ва ин хел пурра гӯем дар як чизда ман ҳамин хушбахтия мебинам гӯем, намедонам. мегузарем ба саволи дигар. савол аз ошхонаи хоҳарон. салом Нилуфархон, дар ин ҳаёт саломатию хушбахтӣ ато намояд Аллоҳ барои аҳли оилаи шумо. ошхонаи хоҳарон, раҳмати калом барои суханҳои хуб. шумо низ ҳамеша хушбахт ва хурсанд бошед. мегузарем ба саволи дигар. салом апа, хонатон чанд сум хариден, барои чӣ дар Хуҷанд дар Душанбе нагирифтен? мебахшед апачон, шавҳаратон чанд сола ҳастанд? хонамон чанд сум? хонаи 250,000 сомон харидем мо
و چه خیلی که گفتم برای چی در خوجند در دوشنبه نه پدر و مادر در اینجا هستن برای همین خاطر. میگذاریم به سوال دیگر. سلام خواهر عزیز نیلوفر جان، من به شما سوال ندارم. شما زن بهترین، مادر دو کودک شیرین هستین و شوهر بهترین دارین. من از درگاه خداوند متعال به شما، به فرزندانتان و شوهر مهربانتان تن صحت و دلی بیغم میخواهم. همه وقت خوشبختی میخواهم برایتان. یک خواهرتان از غریبی. خواهر مهربان رحمت کلان برای این خیل سخنهای خوب، برای این خیل دعاهای ناز. من همیشه میخوام که شما صحت سلامت باشین، خرسند باشید و همیشه خوشبخت باشید. میگذاریم به سوال دیگر. سیوارا. السلام علیکم نیلوفر، شما یگان جا کار کردگی ها باشه در کجا؟ سیوارا. من وقتی که دانشگاه بود کردم یک دو ماه در اگریویس بانک کار کردم و دیدم که این برای من نیست. من بکار 4 سال خواندم بودم. برای همین حاضرش در یگان جا کار نمیکنم، تنها همین یوتیوب ده و اگر که آینده در کار شود حتما کار میبرم. میگذاریم به سوال دیگر. سمیه سوال دادگی هستن. سلام نیلوفر، میخواهم با فرزندان دوسترکان خود خوشبخت بمانید. رحمت کلان شما همیشه خوشبخت باشید. سوال از امیده. چی با خانه‌تان رومتور نمیکنید؟ حتما وقتش بیاید اگر من رومتور میکنم. سوال از آسیا. سلام آقای نیلوفر، من سوال ندارم. من طول 2.5 سال است که شما رو تماشا میکنم. همیشه در زندگی خوشبخت و خانه‌آباد باشید. رحمت کلان که شما طول همین قدر سال تماشا میکنین ویدیوهای ما، با ما هستین، دستگیری میکنین. رحمت کلان برای این خیل سخنهای خوب، این خیل سخنهای ناز. ما نیز همیشه حرکت میکنیم که برای شما، برای تماشابینان گرامی ویدیوهای خوب کنیم، تست ویدیو کنیم. من همه وقت در فکر آن هستم که چه خیلی ویدیو کنم، تست ویدیو کنم، ویدیوهای ناز کنم. رحمت کلان برای این خیلی سخنهای خوب. میگذاریم به سوال دیگر. سوال از دوبره تجریچ کن. سلام نیلوفر خان، از دوستانتان خیانت دیدگی هستین؟ بله، خیانت دیدگی هستم. نه تنها از دوستان، از خشتبار، از نزدیکان. باز وقتی که بعد بلوگر شدن باز بسیار تر گویم. میگذاریم به سوال دیگر. سلام، چه خیلی با شوهرتان شناس شدین نقل میکردین؟ این قصه خیلی دوران دراز است. خیلی که گفتم حتما در یگان ویدیو همراه شوهرم ویدیو میکنم. نصیب انشاءالله شوهرم بیاین. میگذاریم به سوال دیگر. سلام آقای نیلوفر، کدام انیورسیته را تمام کرده کین و در آینده پلانی به کار برآمدن دارین یا کی نه؟ چخلی که گفتم من دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان تمام کردگی هستم. در آینده اگر که در کار شود اگر حتما میبرم کار، برای چی نه. میگذاریم به سوال دیگر. سوال از شکران. سلام آقا جان، با شما سوال ندارم، دایما با پیش. رحمت کلان. سوال دیگر زرنگار. سلام آقای نیلوفر، چخیل شما اول شما یگان جا کار میکردین؟ چخیلی که گفتم 2 ماه کار کردم تمام. سوال از نوروزی. سلام آقای نیلوفر، شما در ویدیو رولیکی پیشینه خود هر خیل پسوده ها و خانگیرک های نشان داده بودین. میخواستم فهمم که از تاجیکستان زکات کنیم فرستاده میشود یا نه. من در روسیه زندگی میکنم، از اینجا یافته نشد پیشکی رحمت. بله، من خیلی پسوده های نشان داده بودم ویدیو در. راستی که من نمیدونم چه خیلی روی کرده میشد و حاضر به فکرم پشته ها محکمه و من انتظار که پشته ها کشاده میشود. من حرکت میکنم اگر امکانیت شود اگر میکنم. میگذاریم به سوال دیگر. خداوند به شما همه چیز داده، بچه، دختر، خونه، شکر الله، عائله بهترین، همه وقت سلامت خرسند باشید. آمین آمین. رحمت کلان. خدا به هزاران بار شکر میکنم که من صاحب همه چیز هستم. میگذاریم به سوال دیگر. سلام آقای نیلوفر، خداوند شما رو و اهل عائله شما رو نگهبان باشد. رحمت کلان.
шумоя низ худованд ва аҳли оилаи шумоя низ нигаҳбон бошад. Мегузарем ба саволи дигар. Савол аз модар теҷаи Ситора Моҳ чӣ хел блогер шудед? Ман аллакай чанд бор дар видеоҳое ки дар бораи ютуб будам ман камтар нақл кардагӣ ҳастам ки чӣ хел ман блогер шудагӣ ҳастам ва ҳатман ягон рӯз мешинаму пур аниқтар мефаҳмонам чӣ хел ман блогер шудагӣ ҳастам. Ман ҳамин хел ютуб кати шинос шудам вақте ки Россияда будам, танҳо будам, видео тамошо мекардам, ба ман беҳад маъқул будак ва ман занҳои руса тамошо мекардам. Тоҷикои ман намедонистам ки буд, умуман гӯем набуд. Бачаҳо буданд, не ки занҳо набуданд. Ва ман ҳамин хел мехостам блогер шудан, лекин ман ҳама вақт фикр мекардам ки шавҳари ман умуман розӣ намешавад. Баъд ҳамин хел як рӯз шавҳарам катишиштему суҳбат кардем ва ба шавҳарам гуфтам ки ман низ мехоҳам блогер шудан. Баъд шавҳарам гуфтанд ки майлаш, марҳамат, видео кунед, ман бинам кани маъқул мешад ё ки не. Видео кардам, шавҳарам гуфтанд ки нас хуб. Баъд сар кардем блогерия гӯем. Мегузарем ба саволи дигар. видеоҳои Москватонро тамошо мекардам. Беҳтарин буд. Худованд ҳамеша бо шавҳарат хушбахт бошед. Раҳмати калон, шумо низ хушбахт бошед. Мегузарем ба саволи дигар. Марьям Таҷике ҳама вақт хурсанд, хушбахт бошед. Раҳмати калон. Саволи дигар. Салом апаҷон, ман ин комментариҳои дидам, талхакам шудам. Шумо ба ҳар яки онҳо чӣ хел ҷавоб медиҳед? ин халқи мо кай ба маданият мешуда бошад? Апаҷон, ман ҳама ранги шумо кӯдаки майда дорам. бачаам ҳамиқа хулиган ҳаст ки ҳар вақте кӯдаки шуморо тамошо мекунам ором мешавам. Мехостам кӯдакоятонро бисёртар нишон медоден. худованд ҳама вақт болои сари фарзандонатон бошед. Раҳмати калон барои суханҳои хуб. Ман ҳаракат мекунам ки дар видеоҳо кӯдако бошам. ман намегӯям ки мардуми тоҷик бемаданият, шахсоне ҳастанд ки бемаданият ҳастанд. ва ман худам гуфтам ки савол чиен. ман ҳеҷ фикр намекардам ки ин қадар саволҳо бисёр мешаванд ва ҳаракат кардам ки дар саволҳо кӯтоҳ ҷавоб гардонам. мегузарем ба саволи дигар. савол аз Назира. салом, нағзми шумо саломатиё, нағзми кӯдакотон, нағзми Сиёвуш, Нилуфар чӣ хел? худатон нағзми. ман савол дорам. чӣ ба номи духтаратонам Нилуфар, номи худатонам. ин чӣ хел маъно дорад? Тоҷикистон тинҷӣ карантин ба зиқ нашудетон. инҷа моҳон дар Қазоқистон карантин сахт. худатона кӯдакотона эҳтиёт кунед. ман худам аз Самарқанд, Назира. ҳама вақт соғ саломат гардед. ҳаматон дар савол ҷавоб дед. пешакӣ раҳмат. саломат бошед Назира бону. ман ҳатман дар поёни ҳамин видео ссилкаи видео мемонам. омода тамошо кунед. пурра ва фаҳмо барои чӣ ҳам номи ман ва ҳам номи духтарчаам Нилуфар ҳаст. худо ба ҳазорум бор шукр. ҳама тинҷӣ, ҳама нағз, ҳама сеҳату саломат. шумо низ худатона ва кӯдакотона эҳтиёт кунед. мегузарем ба саволи дигар. савол аз Сабри Ҷамил. салом апаҷон, савол не, аммо ман доим догӯи зиндагии озодаву тинҷии осудаи шумову фарзандакони дустрӯякатонро мекунам. аҳсан бо чунин зани соҳибҷамол, ҳунарманду сариштакор. раҳмати калон барои ин хел суханҳои хуб. шумо низ ҳамеша хурсанд ва хушбахт бошед. мегузарем ба саволи дигар. савол аз Марьям. шумо чандум зан ҳастед? ҳамин хел саволҳо низ ҳастанд. чандум зан ҳастам ман? ман намехоҳам дурӯғ гуфтану ё ягон чизи дигар гуфтан. ман зани якум нестам. зани дуюм низ нестам. севу чорумашам низ нестам. ман зани ягона ҳастам. тамом. дигар ҳеҷ чиз гуфтан намехоҳам. ман намедонам ки ин чӣ хел фикрҳо кардан. ба фикри ман бисёриҳо медонанд ки мо шавҳарам кати дӯстдошта гирифтагӣ ҳастем. баъд ин хел саволҳо. мегузарем ба саволи дигар. салом Нилуфар, духтарчатон ҳарфи ре гуфтосми? бале, ман чанд рӯз пеш ҳам хел аҳамият додам ки аллакай Нилуфар пурра ҳарфи рея мегӯд ва гуфтам шаками калимаҳои бо ҳарфи рея пурра нағз гуфтак. ҳатман дар ягон
влог нишон медиҳам. мегзарем ба саволи дигар. салом, саволи ман чунин ҳаст: хона дорен, ҳама шароита 100%, чаро шавҳаратон аз Россия намебиёянд? Ба фикри ман ҳозир ҳама медонанд ки раҳо маҳкам ҳастанд, барои ҳамин намебиёнд. раҳо шуда шаванд, ҳатман насиб иншоаллоҳ шавҳари ман мебиёяд. савол аз моҳи тобон. салом алейкум нилуфарҷон, бо кадом мақсад кади шавҳаратон Россия омада будед ва чаро шумо танҳо зиндагӣ мекунед? як зани ёш бо ду кӯдаки майда хуб набуд? ду каса меистоден Москвада бо шавҳаратон, камтар кӯдакотон калон мешуданд, баъд меомаден, хуб набуд? сабаб чи? агар мушкил набошад мегуфтед. моҳи тобон мушкил нест, ҷавоб додам. барои чи мо бо шавҳарам дар Россия будем? барои хона гирифтан. ва худо ба ҳазорон бор шукр ки имрӯз мо соҳиби хона. мо бо шавҳарам ҳамроҳ омадем, хона гирифтем ва шавҳарама беҳад илтимос карданд. барои ҳамин хотир шавҳарам рафтан Россия. ҳатман насиб иншоаллоҳ раҳо кушода шаванд, агар шавҳарам мебиёяд. саволи охирин савол. салом хоҳари азиз, ман зан ҳастам, мехостам фаҳмам сиёвуш дар синни чанд моҳагӣ роҳ гашт? пешакӣ раҳмат барои ҷавоб. саломат бошед. сиёвуш ҳамин яксола шуд, аллакай раҳ рафтак, ҳаракати раҳ гаштона кардак ва хел пура 100% не, ҳатман то ҳол камтар пастиву баландиҳо шавад, агар меғалтад. ана ҳамин қадар саволҳо буданд. тамошобинони гиромӣ, раҳмати калон ба ҳар як саволе ки шумо навистед, раҳмати калон ба ҳар як суханҳои хуб, ба ҳар як дуоҳое ки шумо барои мо мекунед. раҳмати калон ки шумо бо мо ҳастед, видеоҳои моро тамошо мекунед, лайк мемонед, комментария менависед. раҳмати калон ба ҳар яки шумо. ман беҳад бисёр ҳар яки шумо ҳурмат ва эҳтиром мекунам ки шумо ҳама хел инсонҳои хуб ҳастед, шумо ҳама хел одамҳои хуб ҳастед. раҳмати калон ба ҳар яки шумо. ман беҳад хурсанд мешавам вақте ки шумо комментарияҳои хуб менависед, вақте ки шумо гапҳои нағз менависед. ин ҳар як блогера, на танҳо мана, ба фикри ман ҳар як блогер ҳавасманд мекунанд ки то ки видео кунанд. раҳмати калон ба ҳар яки шумо ки ҳастед. ана михел тамошобинони гиромӣ, ман ҳаракат кардам ки ба ҳар як саволи шумо ҷавоб гардонам. он саволҳое ки такрорӣ буданд ман нахондам ва он саволҳое ки ман ҷавоб гардонда наметонам нахондам. аз ин рӯ афтода нашавен, хафа нашавен ки барои чи ман ҷавоб надодам ба он саволҳои шумо. мо ҳаракат мекунем ки ба ҳар як саволи шумо, ба ҳар як хоҳиши шумо аҳамият диҳем, ҷавоб гардонем, видеода нишон диҳем. лекин боз чизое ҳастанд ки мо наметонем нишон дода, мо наметонем ба шумо гуфта. барои ҳамин шумо низ моя фаҳмен ки ҳама хел. боз як бори дигар раҳмати калон тамошобинони гиромӣ, худатона ва фарзандонатона, оилаи худро эҳтиёт кунед, ҳамеша хурсанд бошед, хушбахт бошед. хайр, то дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.